ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рӯзи имрӯзаи мо, влоги имрӯзаи мо аз ҳамин тупас сар мешавад. Дар ин ҷо обед тайёр карда истодам. Ҷигар бирён бо анаин пюре мешавад ва биринҷро ҳами хел мепазам. Барои гарнир биринҷ, пюре, падлифаш бошад, ҷигар бирён мешавад. марҳамат, влоги моро то охира тамошо кунед. ман боварӣ дорам ки ман медонам ки ҳамаи занҳои мо бисёр пурҳунаранд, метавонанд ҳама хеле авқотро пухтанро, лекин ҳар як зан тарзи пухтани худро дорад. ман низ бо як намуд ҳоло ҷигарро бирён мекунем ва баъдан пиёз медозем, як қошуқ орд, сабзӣ, баъд ҳамашро намихел бирён мекунем. ана дар ин ҷо биринҷи мо ҳам пухт. ҳоло каме равған мерезам ва баъд кришкашро мепӯшам, ана мехел мепазад. ана равғанро дохтем, кришкашро мепӯшем, ана мехел биринҷ то охира мепазад. тамошобинони азиз, боз мехостам ба як хурсандии мо шумоёнро шарик созам, яъне шоди шарики мо шавед. як подписчики мо дар бораи фарзандони ман шеър эҷод кардааст. вай духтар худаш журналистка будааст ва канали моро тамошо мекардааст ва номерҳои телефонамро гирифта, рақамҳои телефонамро ба ман бо воситаи имо равон кард ва дар охири влог мемонам ҳамон шеърҳоро хонед ва фикру ақидатонро нависед. ва дар оянда кӯшиш мекунам ки ҳамин шеърҳоро ба оҳанг дарорем ва мехоҳам ки дар влогҳои ман ҳамин суруд дар мавзӯи ҳамин оилаи ман, дар мавзӯи фарзандони ман бошад. Дар влогҳоям ана ҳамин сурудро мехоҳам монам. марҳамат, фикратонро нависед. дӯстони азиз, ман дар влогҳои пештарам гуфтагӣ будам ки вақте ки ман ҷигар бирён мекунам, як қабат ана ҳамин плёнкаи рӯяшро мегирам пурра. баъд ҷигар беҳад мулоим мебиёяд, беҳад ҳам бо лаззат мешавад. агар вақте ки плёнкаро тоза намекунед, баъд ба фикрам ки он қадар нозук, нежный намешавад ҷигар. барои ҳамин ман як қабат плёнкаро тоза мекунам. имрӯз навор накардам чӣ хел сёмка мекунам, саросима корам. ҳоло обедро тайёр мекунем, баъд бо Ҳасан Ҳусейн ба кружок меравем. ана мехел рӯзи ҳар рӯзаи мо анамин. духтаронам дар мактаб, Ҳасан Ҳусейн ва Малика дар хона. имрӯз берун беҳад ҳаво хунук, -17 градус. имрӯз ҳам барфам борида истодааст, ҳам шамол. приправа мепошем каме. баъд дар охир 2 дона чеснок медозем. тамошобинон, тасмим гирифтам ки орд намедозам. ана ҳамин хелам бисёр нағз шуда истодааст. ана бинед, орд намедозам. ана ҳамин хел тайёр мекунам. камтар сабзӣ медозем. сабзиро ман заморозит мекунам, тамошобинони азиз, барои он ки дар баъзе мавридҳо
успех намекунам барои сабзиро тарошидан, даже ҳамин тоза кардан. Барои ҳамин пастаям ҳамин хел мекунам, метарошам ва дар яхдон мемонам, дар морозилник мемонам. кабутиро ҳам заморозит кардагӣ. кабути ҳавли худамон, самараи меҳнати худамон. Тамошобинон, чеснок медозем 2 дона. Тамошобинон, обеди мо тайёр шуд. Дар инҷо пюре, дар инҷо биринҷ. ҳозир бачаҳо мебиёянд, ҳама каса обед мекунем. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар дар сари дастурхон хӯрок истеъмол карда истода бошед. ҳоло бошад бодарингро майда мекунем. барои обед тайёрӣ. Одна есть хорошая, мама, одна есть хорошая и одна плохая. Какой Новость? Да, какой тебе? Хороший или плохой? Ну, с хорошей начни. Хорошая, что я тебя люблю. А плохая, знаешь, какая? Какая? Что Майка сняла, вы как-то выпили жвачку и нацепила на себе волосы. А это плохая. Да ты что? Ну, позови ее. Сейчас я посмотрю, может срежем, может почистим. Тамошобинон, ҳозир бачаҳои ман обед мекунанд. баъдтар духтаронам мебиёянд, духтарон мешинанд, обед мекунанд. ана ҳамин хел баъд влогамонро давом медиҳем. то охири тамошо кунед. тамошобинони азиз, бинед, шамол каме мондааст. барф беҳад бисёр. имрӯз қати Рустам бо телефон суҳбат кардагӣ будем. гуфт ки як ҷураш мебиёяд, барфҳоро тоза мекунад. ҳозир мебиёяд ҷураи Рустам, барфҳоро тоза мекунад. корои ман каме осонтар мешавад. ҳозир бошад авқотро мепазам ва ана ҳамин сабзиро мешӯям, метарошам. барои ош алоҳида заморозит мекунам, реза мекунам. лаблабуро ҳам ҳамин хел метарошам аз тёрка, баъд заморозит мекунам барои борщ. Привет. Ты чё без шапки? Я шишка шапка не полезла, но у меня вот так. И ты вот так ушла. Да, такой. Молодец. Мам, это... Тамошобинон, ана дар роҳ Настенькаро вохӯрдем аз мактаб омада истода. Одень капюшон, одень. Чё это? Это поделка. Опять поделка. Да. Сейчас подписчики удивляться, скажут, Настя где-то учится только одни поделки Я делать. еще в рюкзаке. Одень капюшон. Шишка мне твоя не нужна. Капюшон одевай. Где ты ее увидела? ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی. тамошобино, ана дар инҷа мандаринро нарм карда истодам. ҳозир анаи шохҳояшро мебурам. анаи шохҳояшро мебурам. каме стрижка мекунем мандаринро. Вот она. Мама.
Всем привет! Сегодня я хочу показать мои поделочки. Вот эту вот шкатулочку я сделала маме. Вот тут от скотча, вот тут донышко, это картон. Вот здесь вот тканью такой бархатный приклеили и крышечку тоже. Прежде чем как я наклеила вот сюда, я вот тут сделала розочки из ленточек. И тут вот такой вот краям наклеила, чтобы красиво было. А внутри желтая. Молодец. Потом цветочек. Цветочек тоже покажи. Эту вот розочку, это вот тут раз, два, три, 4, 5, 6 деталей и еще такая вот ленточка внутри. И вот это вот все одни листочки. Такую форму я сделала с помощью утюга. Ее там прислоняешь, потом убираешь, и она вот так вот зажимается немножко. Это как резина почти. Такое сердечко я маме сделала на День матери. Тут я даже написала. Ну-ка, давай поближе, что ты написала. Так, я поздравляю мою любимую маму с Днем матери. Она там уж обино. аз ҳамин чӣ мегӯянд, аз ҳамин ҳам наздик фарзанд ман намедонам. Фарзанди родной аз ин зиёд намешавад. Дидед чӣ хел? И вот такой почти такой же сережки я бабушке сделала. Тут из ленточки я приклеила, вот эти листочки отдельные. И вот тут из ватных дисков такие вот цветочки. А что там надпись какая? Молодец. Это... С Днем пожилых людей, да, огромного здоровья, сил, бодрости, везения. Молодец, Настюша. Умница наша ты. Ана тамошобинон, Настенька, ҳамаи амин ҳар як ҳунараш бисёр аст, бисёр духтари пурҳунар аст Настенька. Все, давайте со всеми прощаться. Всем пока. Берегите себя, любите друг друга, слушайтесь маму, да? Без шапки не ходите, да, Настя? Как я. Давай на кофточке садись, ты будешь так ходить. Ах, как мы надоели, все погрызли, все поели. Берегитесь, мышеловки. Давай сейчас залез. Ах, как мы надоели, все погрызли, все поели. Берегитесь, вы плодов. Заберемся мы до вас. Вот поставим мышеловку и ругаемся за вас. Давайте. Ах, как мыши надоели, все погрызли, все поели. Берегитесь, вы плутовки, доберемся мы до вас. Вот поставим мышеловки, переловим всех за вас. Чего не успели? Давай, смотри, Катя, посмотри. Все погрызли, все поели. Берегитесь вы. Доберемся мы до вас. Переловим всех за вас. Давай, Машечка. Давай на кофточке садись, ты будешь так ходить. Ах, как мыши надоели, все погрызли, все поели. پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم ارمان ندارم گر ببینم بختی تو فرزند من صبحی سعیدم هم دلم. خواهران و مادران عزیز، میخواستم کریم هایی که من برای خودم گرفتم و خودوای کاسمتیکا با شمایان поделиться کنم. انا این کریم من با کلاген و گیالورون و کلاген با آنهایی که نمیدونن کمی معلومات میدهم. این برای پوستیرویро ожангҳоро нест кардан, хайр акнун ожангро тамоман маршинаҳоро нест кардан намешаваду камтар нигоҳу бин барои пӯстирӯй мешавад бо ин крем. аввал мехостам сар кунам аз анамин ирс 19ро ман барои Малика гирифтам. ҳоло Малика температура карда истодааст. ирс ин барои мустаҳкам кардани иммунитети кӯдак аст. аз 3 солагӣ ин анамин ба бинии кӯдак бризгат мекунед. анами хел иммунитетро мустаҳкам мекунад ва хӯрдан лозим не, ягон таблетка нест. ин анами хел спрей. хайр ба фикрам ҳама медонад, онҳое ки кӯдаки майда дорад. нархаш 504 рубл. анаин бошад сыворотка дар таркибаш коллагеновая сыворотка. ман инҳоро ҳамашро аз аптека харидорӣ кардам.
пештар бо кремҳои L'Oreal, Faberlic истифода мебурдам, Nivea истифода мебурдам. Хайр ҳамин дафъа хостам аз ҳамин бинам ки чӣ хел аст. Бисёр таъриф карданд ки креми бисёр нағз аст. ана ҳамин хел сиворотка возрастной категория надорад, яъне ҳам ба 25 сола, ҳам ба 45 сола метавонед истифода баред. ана ин бошад крем барои рӯй. дар таркибаш гиалурон ҳаст. ин ҳам начной, ҳам дневной, яъне ҳам рӯзона, ҳам шабона метавонед истифода баред. ҳамин хел креми беҳад ба ман маъқул шуд. ман камтарак кушода дидам дар ҳамон ҷо. пробникашро беҳад маъқул шуд. дар ин ҷо дӯстони азиз, ман барои чи аз болои гапзадагиам монтаж кардам. Малика мультфилм тамошо дошт. барои ҳамин тарсидам ки бо жалаба набурояд дар каналам. ба ҳамин хотир аз болои вай монтаж кардам, аз болои суханҳоям. боз ана ҳамин хел хоҳарони азиз, боз кремро аз ҳамин фирма креми барои даст гирифтам. вай ҳам гиалурон дорад. ҳозир мекушоям, мебинед. тестирование мегузаронем, чӣ хеле ки мегӯянд. боз ана ин хел вақте ки пломба дорад косметика, хоҳарони азиз, агар ана ин хел пломба дошта бошад, донед ки ин косметикаи сифаташ хуб аст. ҳозиро дар ҳамин магазинҳоям харидорӣ мекунем. ана ин хел пломба надорад косметика. ин нишонаи он аст ки косметика сифаташ паст аст. ана ин крем бошад барои рӯй. дар таркибаш коллаген ҳаст. креме ки ман нишон додам барои гирди чашм беҳад креми мулоими хуб будааст. ба ман беҳад маъқул шуд. ана ин бошад бо коллаген. тамошобинони азиз, бо нархҳои дастрас харидорӣ кардам. ин кремро фаҳмондам. баъд бо барои даст крем для рук бо коллаген. ана тамошобинон набинед, ана ҳамин ҷаҳош нағз упаковка кардагӣ беҳад сифаташон ба ман маъқул шуд. Сейчас, доча. ана тамошобинон беҳад маъқул шуд ба ман. ана бинед чӣ хел креми аҷоиб. ана михел бо нархи дастрас аз аптека харидорӣ кардам. ана михел тамошобинон, ин буд ҳамин рӯза хариди ман. ана тамошобинон нарм кардам мандаринро. ҳоло бошад ана ин шохҳояшро каме мебурам. ана ин ҷойҳои ёки намедонам, ёки мебандам, ин хел боло мекунам. ана ҳамин хел тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамро ба охир мерасонам. то наворҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон бошед. хона обод бошед.